Гербицид римба 3% гербицидда мақсад. Ҳамин хеле ки ин вақти 18 рӯз 20 рӯз мешавад шоли ҳамин вақта пошида мешавад ягон барои замин зиён надорад. Ин системаам вақти алаф мебарояд мепошанд алафта медорад дуруништа меравад. Ина шоли ки мекори 18 рӯз 20 рӯз мешавад мебарояд ку ҳамин вақта мепошад. Ин системни гербицид мебошад. Системне ки аз барг меравад. Вақте ки пошидан дар амин шоли поя вай монад 5-3 сантиметр об мемонад. Обо маҳкам мекунед як 4 рӯз. Баъди 4 рӯз обо ҳуй мекунед, ин худаш кораша мекунад, мақсад хок мекунад. Ин ягон хел зарари барои хок надорад. Ин системни фунгицид мебошад. Баъди ва ягон витамин бале агар ки баъди ин камтар амин агар шолио стресс бигалтад программа питания дорем. Программа питания ки дар амин пахтава мекунем, дигар зироат мекунем. Дар шолиба ҳам ҳаст. Мо шумо ба када метим ҳар як мақсад 20 рӯзда чӣ хел задан дар кор вақти ҳосилда мешавад. Ҳамаша шумо ба када метим. Ин барои 25 литр об 100 грамм 100 миллилитр. ним литра, бале ин ним литра 1 литр ҳам ҳаст. Мекин беҳтарин кор мекунад.